дар шурӯи боз як ҳафтаи нав барномаи хабарии радио Зудис тақдими шумо имрӯз 26 ноябр аст ва ман Шаълои Гулхоҷа то 15 дақиқаи дигар ҳамроҳатон. Нахуст ба сархати мавзӯъҳо таваҷҷӯҳ кунед. дар толори додгоҳ сардори гурӯҳи даҳшатафкан гуфт ки ҳамла ба сайёҳони хориҷӣ бо мувофиқати гурӯҳи Давлати Исломӣ ва ҳизби Наҳзати Исломӣ сурат гирифт. иддаое ки ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ онро рад мекунад. Тоҷикистон барои 3 соли оянда $800 миллион амрикоӣ қарз гирифта. Низ барномаи қарзгириро вакилони парлумон тасвиб карданд. таи солҳои охир чӣ қадар ба ҳамагон маълум аст, бо сайи кӯшиши пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои таҳдиди сохтори қарз, инчунин рушди устувори иқтисодиёти мамлакат вазъи қарзи бёрунӣ дар кишвар беҳтар гардид. ва сипас дар бораи намоишгоҳи анор дар душанбе гузориш медиҳем ки сафорати Афғонистон ташкил кард барои анорпарварони кишвари ҳамсоя имсол хуб наёмадааст. ҳусейн Абдусамадов ки ҳафтаи гузашта бо ҳукми додгоҳи олии Тоҷикистон ба ҳабси абад маҳкум шуд, ҳангоми мурофиат дар додгоҳ ба 9 иттиҳом посух додааст. дар як навори видеое ки дастраси радио Зудӣ шуд, ин шаҳрванди 33 солаи Тоҷикистон дар бораи омодагиҳо ва сарпарастони ҳамлаи террористии тобистони имсол ки боиси марги 4 сайёҳи хориҷӣ гардид, тафсилот дод. Глаза попали, никакой турист. Потом Душанбе, Турсунзода, дорога осмотрели. мо аввал шоҳрои Душанбе Майхураро тафтиш кардем, вале онҷо сайёҳи хориҷӣ набуд. Сипас шоҳрои Душанбе Турсунзодаро низ аз назар гузарондем. онҷо ҳам сайёҳи хориҷӣ ба чашм нахӯрд. баъди ин мо роҳи Душанбе Кӯлобро таҳти назорат қарор дода дар ноҳияи Данғара бо гурӯҳи сайёҳони дучархасавор рӯбарӯ шудем. онҳо 7 нафар буданд. мо аввал бо мошин онҳоро зер карда, сипас бо корд маҷрӯҳ кардем. аз ҷои ҳодиса фирор кардем. После этого ножами ударили и после скрылись с места. Когда были в Сирии, Ираке. мо дар Сурияву Ироқ будем ва ба гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ савганди садоқат ёд кардаем. вақте мо ба Туркия баргаштем, Қори Носир ба мо гуфт дар байни ҳизби Наҳзати Исломӣ ва Давлати Исломӣ мувофиқате дар масъалаи ҳамла ҳосил шудааст. ӯ гуфт ҳадаф аз ҳамла ба сайёҳони хориҷӣ поин бурдани шаъну шарафи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мебошад. ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ дастдоштанаш дар ин ҳамларо рад кардааст, аммо гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ навори савганди масъулони ҳамларо нашр намуда, масъулияти онро бар дӯш гирифтааст. ҳамла ба ҷавонгардони хориҷӣ рӯзи 29 июли имсол дар минтақаи себистони Данғара рух дод. дар пай он 4 сайёҳ кушта шуда, 2 тани дигар ҷароҳат бардоштанд. додгоҳи олии Тоҷикистон дар робита ба ин ҳамла дар баробари Ҳусейн Абдусамадов боз 14 нафари дигарро аз 1.5 то 16 соли зиндон маҳкум кард. Тоҷикистон мехоҳад дар 3 соли оянда $100 миллион амрикоӣ қарз дарёфт кунад. бо ин манзур дурнамои қарзгирии кишвар қабул шуд. ин ҳам дар ҳолест ки фақат дар ним сол Тоҷикистон $91 миллион фоизи қарзҳо ва дигар ӯҳдадориҳои молии хориҷиро пардохт кардааст ки пули зиёде барои буҷа ба ҳисоб меравад. Барод Юсуфӣ бо ҷузъиёти бештари ин мавзӯъ. Тоҷикистон тасмим дорад дар 3 соли ояндаи 2019-2021 ҳудуди $800 миллион амрикоӣ аз созмонҳои молиявии байналмилалӣ қарз бигирад. ин тарҳи барнома ва дурнамои қарзгирии ҳукумати Тоҷикистон аст ки ахиран аз сӯи вакилони парлумони Тоҷикистон ба тасвиб расид. ин қарзҳо асон барои амалӣ шудани барномаҳои иқтисодӣ, махсусан дар бахши энергетика ва бунёди роҳу корхонаҳо ихтисос дода хоҳад шуд. қарзҳои ҷалбшуда имтиёзнок буда, давраи дарозмуддат, яъне аз 20 то 40 солро дар бар гирифта, меъёри фоизи хизматрасонии онҳо аз 0,75 то 2% солонаро дар бар мегирад. давраҳои имтиёзнокӣ барои амалӣ намудани лоиҳаҳо вобаста ба баргардондани қарзҳои асосӣ аз 5 то 20 солро дар бар мегирад. ҳадаф аз таҳияи тарҳи барномаи қарзгирӣ барои 3 соли баъдиро вазири молияи Тоҷикистон танзими раванди ҷалби қарзи беруна, таъмини истифодаи босамари сармояи ҷалбшуда унвон кард. ин санад аз 75 тарҳи қарзи амалкунанда ва 67 созишномаи қарзӣ иборат аст. дар маҷмӯъ ҷалби сармояи хориҷӣ барои татбиқи лоиҳаи дар боло зикр гардида ки авторитетноки баланд доранд барои рушди мутаддид иқтисодиёти ҷумҳурии Тоҷикистон мусоидат хоҳад кард.
таи солҳои охир чӣ қадар ба ҳамагон маълум аст, бо сайи кӯшиши пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои таҳдиди сохтори қарз, инчунин рушди устувори иқтисодиёти мамлакат баъзи қарзи беёрӣ дар кишвар беҳтар гардид. ҳаҷми умумии қарзи давлатии Тоҷикистон то 1 октябри соли 2018 $3.5 миллиард амрикоӣ ва ё 48.9% маҷмӯи маҳсулоти дохилиро ташкил медиҳад, ки аз он ҳам қарзи беруна $2.8 миллиард ва қарзи дохилӣ $6.8 миллиард сомонӣ ва ё $723.3 миллион амрикоиро ташкил медиҳад. Тоҷикистон дар 9 моҳи соли ҷорӣ барои пардохти қарзи беруна $170.6 миллион амрикоӣ ихтисос додааст. тафсилоти гузориши Барод Юсуфиро метавонед дар Озоди видео канали мо дар YouTube тамошо кунед. имрӯз дар Украина вакилони парлумон ҷамъ меоянд то ин ки дар мавриди эълони вазъи ҷангӣ тасмим бигиранд. хушунатҳо ва даргириҳои ахир пас аз як рӯзи пуртаниш байни нирӯҳои артиши Украина ва артиши Русия рух медиҳад, дар ҳоле ки киштиҳои нирӯҳои баҳрии Украина дар талоши гузаштан аз баҳри Сиёҳ ба баҳри Азов буданд, артиши Русия монеи онҳо шудааст. иттиҳодияи Аврупо аз Русия хостааст озодии убур ва мурури баҳриро дар баҳри Азов ва гулугои Керч таъмин кунад. Абдулло Ашуров мавзӯро идома медиҳад. вазорати мудофиаи Украина мегӯяд артиши ин кишвар дар ҳолати омодабоши ҷангӣ қарор гирифтааст. хадамоти амнияти Украина хабар дод ки бар зидди истихбороти Русия чораҳо андешида мешавад. чунин тасмим дар иртибот ба вазъият дар гулугоҳи Керч гирифта шуд. нерӯҳои артиши Русия рӯзи якшанбе ба 3 киштии Украина тирандозӣ карданд. дар ин ҳодиса чанд нафар захм бардошта, киштиҳои украинии озими баҳри Азов аз сӯи марзбонони Русия боздошт шуданд. Русия маллоҳони украиниро ба убури ғайриқонунии марз айбдор намуд. Киев дар навбати худ Русияро таҷовузкор номидааст. Президент Петр Порошенко аз парлумони Украина хост ки дар ин кишвар то 2 моҳ вазъи ҷангӣ эълон шавад. вазъи ҷангӣ ба хотири таҳкими нерӯҳои дифоӣ дар пешорӯи зӯроварии афзоянда ё таҷовузи рӯшод аз сӯи Русия аст. чунин вазъ маънои онро надорад ки мо аз қабули чораҳои сиёсӣ ва дипломатӣ барои озодии ҳудуди Украина даст мекашем. шаби 25 ноябр ҳудуди 150 нафар бо нишони эътироз ба боздошти маллоҳони украинӣ дар назди сафорати Русия дар Киев ҷамъ омаданд. баъзе аз эътирозгарон дар рӯяшон ниқоб доштанд, ба сӯи бино оташпора ҳаво доданд. дар он ҷо 6 нафар аз одамони мо маҷрӯҳ шуданд. вазъияти 2 каси он вахим аст. ин таҷовуз беш аз 4 сол аст идома дорад. мо бояд кайҳо тамоми муносибатҳои дипломатиро бо ин кишвар кор мекардем. русия амалҳои Украинаро тавтиа номида афзудааст ки далелҳои шайъӣ пешниҳод хоҳад кард. Москав талаб намуд ки рӯзи душанбе ҷаласаи изтирории шӯрои амнияти созмони милал баргузор шавад. ромёрем ба мавзӯъҳои дигар. вазорати маориф ва илми Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо дигар мақомоти кишвар кодекси маорифро таҳия кардааст. қарор аст рӯзҳои наздик ин санад ба баррасии вакилони парлумон вогузор шавад. масъулини вазорат аз ин кодекс интизороти зиёд доранд ва мегӯянд он маҷмӯи тамоми қонунҳое ки дар ин бахш то имрӯз амал мекард фаро мегирад. Барод Юсуфӣ бо Нуриддин Саидов, вазири маориф ва илми Тоҷикистон, дар ин замина суҳбат дошт ва нахуст дар бораи зарурати таҳия ва қабули кодекс пурсид. من گمان میکنم که کودکس این حجت تقدیرساز است. آزادی در فعالیت در ساحه معارف پرسازگار است. دوم پرابلمای گومانیزاسیای ساحه معارف. سوم پرابلمای گومانیتاریزاسیای ساحه معارف، بخصوص در رشته‌های ریاضی و طبیعی بیشتر دقت داده می شود. من گمان میکنم که صفت تحصیلات در همه زینه‌ها، در زینه‌های تحصیلاتی تا مکتبی، در زینه تحصیلات مکتبی، در زینه ابتدایی، میانه و عالی کسبی و بعد دیپلمی، صفت تحصیلات، صفت تیار کردن کادر وابسته به همین کدکس خیلی بالا می رود. ما امید داریم از این. سوال دیگری Барод Юсуфӣ аз Нуриддини Саид این بود که تو کجا کودکس در بخش معارف دیگرگونی وارد میکند. موافق همین کودکس یک ریاست علاهیده، یک مؤسسه علاهیده با کار تامین کنی کاردهندگی ختم کنندگان مؤسسه های تحصیلات ابتدایی، میانه و عالی کسبی به وجود میاد و موافق اون باید همه این نفرانی که حساب بودجه دولت ختم کردند، حساب کوتا های
президенти ҷумҳурии тоҷикистон квотаи иштирокчиёни ҷангҳои афғонистон аст, чернобил аст, квотаи хизматчиёни ҳарбӣ аст, ки квота барои шаҳрвандони дар бурунмарзимон, шаҳрвандоимон ки дар мардикорӣ ҳастанд, чӣ мегӯянд, дар мусофират ҳастанд, ҳамаи онҳо ба ҷои кор таъмин карда мешаванд. Аммо нафароне ки аз ҳисоби маблағҳои худашон шартномаи мехонанд, онҳо диплому озод мегиранд. вазири маорифи илм ва Тоҷикистон буд ки дар бораи кодекси маориф суҳбат намуд. мо барномаро идома медиҳем. Иззатулло Шарифзода, раҳбари барканоршудаи зиндонҳои Тоҷикистон, мегӯяд дар бораи нақшаҳои ояндааш фикр дорад. Шарифзодаи 64 сола рӯзи 23 ноябр бо қарори президенти Тоҷикистон ва бо далели бознишаста шудан аз вазифа озод гардид. ӯ дар нахустин вокунишаш баъди барканорӣ дар суҳбат бо Радиозодӣ гуфт ки ният дорад дар канори набирагон даврони пирӣ ронад. фикр мекунем. ҳоло ман ҷавон ҳастам, ҳозир ман энергичный ҳастам, ҳозир мебинем. Иззатулло Шарифзода дар вазифаи муовини вазири адлия ва ҳамзамон сардори идораи зиндонҳо беш аз 12 сол фаъолият кард. Ба ҷои ӯ ба ин курсӣ муовини вазири адлия ва сардори идораи зиндонҳо Мансурҷон Умаров такя зад. Тағйироти кадри дар раёсати зиндонҳои Тоҷикистон баъди беш аз 2 ҳафтаи ошӯб дар маҳбаси рақами 3 шаҳри Хуҷанд сурат гирифт. Дар ин ошӯб ба қавли мақомот 21 маҳбус ва 2 зиндонбон кушта шуда, 5 маъмури зиндон шадидан захмӣ гардиданд. Баъди хомӯшии тилонӣ ҳафтаи гузашта нахустин шуда вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон дар бораи ин исьён ҳарф зад. Сироҷдин Моридин гуфт ошӯбгарон бо ҷурми узвият дар гурӯҳҳои тундрав маҳкум шуда буданд. дар душанбе сафорати Афғонистон аввалин ҷашнвораи анорро ташкил кард. Дар ин ҷашнвора ки навъҳои мухталифи анор ба маъраз гузошта шуда, аз ҷумла соҳибкорони тоҷик ҳам ширкат намуданд. Аммо тавре аз гузориши ҳамкоронамон бармеояд, боғпарварони афғон аз ҳосили имсолаи анор чандон розӣ нестанд. дар тоҷикистон маззаи анорҳои афғониро чашиданд. کسانی که میوه انار استفاده می‌نمایند قلب مهربان دارند. از تفاصیل فوق چنین استنباط می‌شود که این میوه از میوه‌های بهشت بوده و خداوند جل جلاله نعمت بزرگ را بر بندگانش ارزانی نموده است. با جز این توصیف‌های مذهبی بر انار، مسئولین گفتند که هدف بازاریابی برای انار افغانی را دارند. با اندیشه مقامات دیپلماتی افغانستان، ساحه انار پروری در این کشور برای سرمایه گذاری جالب و درآمدناک است. از سال 2015 و بعد رشد تولید محصولات انار بهتر بوده و حمایت دولت با خود داشته که این خود نشان دهنده حمایت دولت در سکتور خصوصی و رشد این صنعت کشاورزی است. در افغانستان دیرباز انار پرورش می کنند. انارهای گیلانی تگاب، تاجقرغان، گیلانی مزار شریف و قندهار از نوهای معمولی آنند. اینجا گوشه از قندهار است. این ولایت با باغ‌های بزرگ انار معلوم است. امسال برای انگور پروران با برار نآمد چون که به خاطر نبودن آب حاصلشان تعب دلشان نشد. درختها مریض نشدند، فقط مشکلی آب بود. این انارها با آب باران عادت کردند. ما آنها را از چاه آب دادیم که فایده نکرد. این باغبان ها میگویند همین آب بود که میوه هایشان کفیده و بیرنگ شدند. حالا آنها از میانشان میوه های صحت را برای فروش جدا میکنند. و کیسه باغبان ها به جز مشکل آب هر سال نبودن شرایط برای فروش حاصل گرفتهشان ضربه میزند. چون راه پاکستان را با نظر داشته آنچه در افغانستان به وقوع می‌پیوندد نمی شود نمونه دانست، مقامات افغان در پی یک جستجوی راه‌های دیگر هستند. و با امید بیشتر شدن میزان دادگرفت میان کشورهای همسایه و همسود، نشر نوبتی برنامه خبری را به پایان میرسانیم. اگر شما میخواهید خبرگزاری‌های از این بیشتر را پیدا نمایید، پس دعوت میکنیم که به وبسایت ما www.azadi.org بروید. صفحه های ما در شبکه‌های اجتماعی برای شماست. آزادی ویدیو کانال مخصوص ما در یوتیوب نیست. فردا صبح برای شما نوید بامدادی با تازه‌ترین تحولات پیشنهاد میشود. بخبر نمانید. خدا نگهدار.